салому алайкум, хуш омадем ба видеоуроки нав. Биёем сараду сар мекунем. Вақте ки ринг намедурем, мо чӣ мебинем? Сопротивление мебинем. Мисол нигоҳ кунем, поддержка мебинем. Нигоҳ мекунем ки тренди поёни ки болои правильно. Мисол инамҷа роз биён хат бикашем, што понятно шава. Ина вақте ки дар омадем ринг да чӣ дидем мо инамҷа? Примерно сопротивление. Вот. Ай поён, поддержка. Правильно. Тренд кадом сараф тестай? Айнаин поён фақат сини боло ҳаракат кардестай тренди болои. Ва чӣ хеле десем даҷа аллакай чандта? Хоб, анака нигоҳ кунем бардор. Озем ринг обичный анализ мекунем. Ринг тарафи боло ҳаракат кардестай. Минимумо якдигаршона чико кардестан? Обновит кардестан. Ина намёра меган минимум. Вот минимум намайд так майда кора гуфти яко ба забони чӣ меган минимум фаҳмидин? Ёкин якдигаршона обновит карда боло рафтестан. Правильно? Ҳанӯз дар рӯи технический анализ мақсади ами то тарафи болоро рафтане ки айнаҷа чӣ хеле дидесен нигоҳ кунен уже аллакай пайдо шудагиай фуршандо. Яъне ки дига уже намондагия кем свеча то болоро брава. Правильно. Яке ҳозир жрад мекунем ки то куҷора мерава свеча, чӯта часпидак, ина нигоҳ кунед часпидак, той болоро рафтай, бо ами боло намондаеш брава. Нигоҳ кунед чанд қадар тени калони бахоҳа додагиай. Значит айҷа мега ки данами уровень инамҷа барда ценой. Барда. Айнами нархтон амҷара значит ҳаст. Намондестай, фаҳмидӣ? Сини поён ҳаракат кардестай. Мо обични чико кардем? Хат кашидем, нигоҳ кунед стопа хат кашидем, максимум сопротивление хат кашидем, поддержкаро хат кашидем. Нишон додем ки минимум якдигараш обновит кардестан. Правильно. Ана тренди болои рафтестай. Ана но айнаиҷа аллагай направлени тренд чота алишидестай. Фаҳмидем? Барои ки нигоҳ кунед нам қадарда аллакай иқадрия далолат ба о метавад ки бениҳоят амиҷада силаи калон ҳаст. Нигоҳ кунед свеча чанд қадар калонай. Значит ами свечаи мо айнами бар, нами свечаи сархи ки ҳозир калон астай. То намҷара рафтак, гуфт ҳаракат мекунем мерам, зураш нарасид. Рост обратно роиш кардан то намҷара. Фаҳмидем бародаро? Тамом барои ҳамақас делкамон ҳозир мекушоем аккуратно. Делкамон аккуратно мекушоем. 2 дақиқа. Нигоҳ кунед, то наи стоп омадак, аями стоп 2 дақиқа тарафи боло. Ва ждат мекунем результатша. чӯта свечаи калони бахоҳат биромадак, но агар ки иложни боша, шанс аста ки зелкаи мо бигзара. Агар ки иложни набоша, значит то тарафи сопротивлениеро аввал то иҷара ҳаракат мекуна ва баъдан то иҷара меоя. Фаҳмидин? Свеча не ки чӯта бахоҳат метова. Чӣ хеле гуфтам, ба фикри ма уже направлениеро нигоҳ кунен, поли алиш кардестай инҷа. Нигоҳ кунед направлениеро тренд уже алиш кардестай, сини поён рафтестай. Фаҳмидед? Ҳанӯз намиҷа маълум мешавад ки чӣ хехча нишон метад дар тарафҳои поддержка. ҳозир дамҷа маълум мешавад 2 дақиқа гирифтем, ждат мекунем результатша. Но нигоҳ кунед аллакай уже намондестай да, уже пайдо шидестай, не ки хай то охирша ждат кунем результата. То охира ждат кунем. Пакаш то разворот кардестай, майда сини боло рафтестай. Инам қадар чӣ хеле гуфтам, нигоҳ кунем уже пайдо шид сила. Но ин оли чиро нишон намета. Оли рафтестай майда. Хоб. Агар ки ҳозир зелка нагзаштак, дагон мегирем. Барои ки любое время мами видеоурокорам хеле синиват мекунем ки чӣ хеле аст. Хеле ин менам ҷои плюсша фақат намемонад, фаҳмидин? Рина ки асосиро нишон метавем, чӣ хеле ҳамаи корои ма ҳақиқат дора, ягон секрет ба ҷо нестай. Тапатешка омад, ҳозир дагон мегирем. 1 дақиқа тарафи боло. ҳозир биёед дар падешка нормали бирастаки омадак, нестабили омад. зелка якам ки сухтак, мо дагон мегирем, 50 нагзашт мегирем 100. 100 бигзара агар, значит ки
мо ҳозир трипл нормал мегирем. Озир рад кунем, ито нигоҳ кунем, нормали то чиро омадак. То падешкачара омад гуфти гапо. То минимума омад. Озир рад мекунем. Инамиҷа бираса агар зилкамона мекушоем. Инамиҷа бираса зилкамона аккуратно мекушоем. 1 дақиқа тарафи боло. Озир рад мекунем биёя. Рад мекунем биёя. Уже наздик шуд. 1 дақиқа боло дагонма кушодама. Авачоиша. Ина оишт. Рад мекунем результатша. оли шумо видеоро тамошо кардем мегум ку чӣ ба шумо айрон мешавем ки чӣ баъз дилка минус шуд. Хай минус мешавад. Фаҳмидем бародаро? Минус мешавад. Ман ҳаракат мекардам ки ами ринак дар метрой чӣ гапе мешавад ҳамма ямура шумо дар нишон мутон. Фақат ҷои шириниша, фақат ҷои плюс рафтанша нишонатон бародаро. Шумо маро бояд бифаҳмед. Ман ҳаракат мекардам ки ҳақиқат чӣ чизе ки аст ринак дар метрой чизе мебини логически. Ман ҳаракат мекардам ки ама ҳақиқата шумо дар нишонатон. хайра мефаҳмам ҷо одамое ки ҳастанд мисол қатъи мефирда медонанд ки тарзи кори ман чӣ хеле медонанд ки ман ягон чиза ба ҷо намекунам, ягон чиз секрета ман надорам. Ӯам мефаҳманд мара. хоб значит чӣ хеле гуфтам тренд уже аллакай направление шастини поён ҳаракат кардак. нигоҳ кунед. зелкади дақиқаи ина гузашт. нигоҳ кунед. гузаштак $83 профит омадак. Дидем бародаро $83 профит. $83 фоида. нигоҳ кунед. Роз ман шумо дар ҷа мефаҳмонам чӣ гап шид. мо мондаем $50. Правильно? Минус шид. Ай поёнаш мондаем $100. Инҷа нигоҳ кунед. Инҷа дар $183. яъне ки $83 тоза фоида монд. $100 мондаем. $83 прибыл гирифтем. Прибыл. Давай профит бинависем. $83 профит гирифтем аз сделкаи дуюм. Профит аз сделкаи дуюм. нигоҳ кунед. Ана якум сделка $50 минус, дуюм сделка $100 мондем ва $83 профит гирифтем. Ана ина минус мекунем 83 минуси 50 ки дар натиҷа мо минус рафтем бародаро. Хит кардем. Дар якум сделка $50 минус рафтем. иш плюс шидак. $83 профит гирифтем. 83 минуси $50 сделка якумон мешавад баробари 33. мо тоза $33 кор кардем. Руш шуд дар ҳамин времяи видеоурок запис карданмон $33. бароям ха дагон хубай, дагон хубай ва фоида дора. гуфтам кози мо чӣ кор кардем дар ҷабин я борига кори кардагимона кор кардем фаҳмонам тренд дидем ки тарафи боло ай. Дар ҷа мо анализ кардем тренд тарафи боло ай. Максимум направлениеша аниқ кардем. хоб ина то ина инҷара бидак. ана айна инҷа бигирем шагар. Ина инҷада уже минимуми мо бод бигем. фаҳмидем? ва дар ҷа мо дидем ки то болоро рафтак. гуфтем ҳаракат мекунам ва поли якум зилка сӯхтак. дидем ки аз свеча нигоҳ кунем чӣ хеле калон ба қувват омадак бетаин. ва мо фикр кардем ки дар ҷа значит ҳастае ки ами ринка то минимума бара. хоб мо ждат кардем омадак то минимума. зилкамон аккуратни дагон гирифтем тарафи боло. ягон кори қина кардем. свечаро дидем значит свеча ба қувват буд. ягон тен нигоҳ кунед надора иқрик дар поён дора 1%, 3%. далш нигоҳ кунед чӣ хеле ба қувват ай бародаро. фаҳмидем? аккуратно зилкамон гирифтем тарафи боло. ман ҳаракат мекардам ки шуморо бениҳоят содда бифаҳмонам. хеле не ки қин хеле гуфти гапо роҳи ай ҳама осониш қатъи ҳаракат мекунам шуморо бифаҳмонам бародаро. алло нигоҳтон медора. ҳоли бо видеоурокҳои хеле бомбически ай пешай и максимум бигем 10% знания амамҷози шумо да падилиса кесам не ки видеоурокҳои бешни баъд гуфти гапо бомбически баъд ҳамаш ай пешай. худо нигоҳтон медора. эҳтиёт кунед ҳаракат кунед ки дар чӣ направление боша набоша профита бошем фоида бигирем. худоҳофиз.